нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. дар мулоқоти навбатии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо кормандони соҳаи кишоварзӣ асосан натиҷаҳои даҳмоҳаи соҳа таҳлилу баррасӣ гардида дар назди масъулин вазифаҳои мушаххас гузошта шуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода вобаста ба вазъи соҳаи кишоварзӣ дар 10 моҳи соли равон ҷаласа доир гардид. Сараввал сардори раёсати кишоварзии шаҳри Панҷакент Ғолиб Гадоев дар бораи натиҷаҳои ҷамъбасти соҳа давоми 10 моҳи соли равон гузориш дод. мутобиқи ҳисоботҳои оморӣ киши зироатҳои кишоварзӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ба масоҳати 28644 гектар кишгузорӣ шудааст ки аз он дар хоҷагидории кишоварзӣ бошад 19838 гектарро ташкил медиҳад. кишоварзони Панҷакент дар майдони 13898 гектар ғалладонагиҳо, аз он ҷумла 4173 гектар гандум, 5553 гектар ҷав, 1890 гектар шолӣ, 2384 гектар лӯбиё, 654 гектар ҷуворӣ барои дом, 1168 гектар зироати равғандӣ, аз он ҷумла 620 гектар офтобпараст, 562 гектар зағир ва дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 4968 гектар картошка, 2776 гектар сабзавот кишт намуданд. мувофиқи маълумотҳои оморӣ ба санаи 1 ноябри соли 2021 ба майдони 10102 гектар талаби ғалладонагӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ба анҷом дода шуда 31147 тонна ғалладонагиҳои истеҳсол карда шудааст. инчунин Ғолиб Гадоев аз дастовардҳои дигари соҳаи кишоварзӣ ибрози андеша кард. ӯ гуфт ки вобаста ба иҷрои барномаи рушди занбӯри асалпарварӣ ва моҳипарварӣ тадбирҳои зарурӣ андешида шуданд. соли равон дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 3690 оилаи занбӯри асал мавҷуд буд ки зиёда аз 24 тонна асал истеҳсол карда шуд ки нисбат ба соли гузашта 600 килограмм асал зиёд мебошад. истеҳсоли гӯшти моҳӣ низ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта нисбатан зиёд мебошад. аммо баробари ин пешравиҳо дар соҳаи кишоварзӣ камбудиҳо низ ҷой доранд. чуноне мегӯянд кор бе камбудӣ намешавад. соли равон дар соҳаи кирмакпарварӣ бемасъулиятӣ зоҳир гардид. тибқи нақшаи пешбинишуда бояд ба хоҷагиҳо 625 қуттӣ тақсим мекарданд ва истеҳсоли нахи абрешим ба 18 тонна расонида мешуд. аммо то ба имрӯз ҳамагӣ 8238 тонна ҳосили пилла ҷамъоварӣ шуду халос. аз рӯи гуфти Ғолиб Гадоев фаъолияти сардхонаҳо ва гармхонаҳо ба талаботи бозори истеъмолӣ мутобиқ нест. аз ин рӯ ба бозорҳо ва нуқтаҳои савдои шаҳру деҳоти Панҷакент бештар меваю сабзавотҳои тару тоза аз дигар минтақаҳои кишвар ворид карда шуда ба фурӯш гузошта мешаванд. аз сабабҳои мавҷуд будани ин камбудиҳо раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз масъулон пурсон шуд ва барои ислоҳи он ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас дод. гузориши Муъин Атамуллоева ва Шоҳҳусайн Солиҳов. бахшида ба 27-мин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми сарҳадии 0203 шаҳри Панҷакент ба афсароне ки хизмати модар ватанро адо карданд билети ҳарбӣ тақдим карда шуд. бахшида ба 27-мин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар дидбонгоҳи сарҳадии 0203 ба сарбозоне ки мӯҳлати хизматашон ба анҷом расидааст билети ҳарбӣ тақдим карда шуд. ҳайати қумандонии дидбонгоҳи сарҳадӣ сарбозони мӯҳлати хизматашон ба анҷом расидаро табрик намуданд ва дар вазъияти тантанавӣ ба онҳо билети ҳарбӣ тақдим карданд. райфал конид сержант Алодинов барои қабул намудани билети ҳарбӣ ба назди шумо ҳозир шуд. раҳмат барои хизмат. ба ватан, ба модар, ба пешвои миллат содиқона хизмат мекунам. ҳамчунин дар идомаи чорабинӣ аз ҷониби сарбозону афсарон гузашти низомӣ анҷом дода шуд. ба ганҷи гӯҳар бори покизат ба
به جانت قسم به هر برگی سرخی گلی لالت و آرمانی خوش خفتگانت قسم ای جان و تنم را فدایت کنم. سپس بهر بولید خاطری سربازان برنامه کنسرتی هنرمندان بخش فرهنگ مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر پنجکن تقدیم گردید. گزارش صبرین اکرم و ورش حسین صالحov. барномаро идома медиҳем. рафти омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 ҷамоати деҳотӣ Чинор ва муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 6 ба номи модар чӣ гуна аст? гузориши дигари барнома ба ин суол посух мегӯяд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 деҳаи Чинор ба давраи зимистони солҳои 2021 ва 2022 корҳои омодагӣ бо маром идома дорад. омӯзгори муассиса дар ин бора ба мо чунин иттилоъ дод. ман омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 Норимов Ҳабибулло мебошам. ман имрӯзҳо тибқи нақшаи муқаррар гардида оиди зимистонгузаронии солҳои 2021-2022 дар муассисаи мо 7 тонна ангишт захира карда шудааст ва инчунин 10 куб ҳезум барои зимистонгузаронӣ омода карда шудааст. мо хурсандона гуфта метавонем ки барои гузарондани фасли зимистони солҳои 2021-2022 пурра омода мебошем ва печкаҳое ки барои сӯзондани ангишт ва ҳезум ва гармкунӣ омода карда шудааст омодаи шинонидан ҳаст. мо ба фасли зимистон пурра омода мебошем. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 40 нафар омӯзгорон ва 423 нафар хонандагон дар дубаст таълиму тарбия медиҳанд. мавриди зикр аст ки дар муассисаҳои таҳсилоти томактабии шаҳру деҳот ҷиҳати омодагӣ ба давраи зимистони солҳои 2021 ва 2022 тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. дар кӯдакистони рақами 6 ба номи модар миқдори ангишт 5 тонна ва ҳезум 30 метри мукааб захира шудааст. аз тарафи маъмурияти кӯдакистон бо мусоиди волидон 3 ҳуҷраи гурӯҳҳо тавассути гармдиҳии фарш ва 8 гурӯҳҳои кӯдакистон бо печки алобӣ таъмин мебошад. дар боғчаи рақами 6 ба номи модар 16 нафар мураббиёни лоиққадманд ва 8 нафар ёрдамчии мураббиён ба 202 нафар тарбиятгарандагон таълим медиҳанд. машғулияти мураббиён бо забонҳои забони тоҷикӣ, забони русӣ ва забони англисӣ гузаронида мешавад. маъмурияти кӯдакистон ва мураббиён кӯшиш ба харҷ медиҳанд то ин ки тарбиятгарандагонро барои ватандӯстиву меҳанпарастӣ таълиму тарбия диҳанд. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Шоҳҳусайн Солиҳов. шаҳри бостонии Панҷакент рӯз аз рӯз обод мегардад, вале ҳастанд шаҳрвандони алоҳидае ки партовҳои худро дар назди биноҳои истиқоматӣ ва роҳраву кӯчаҳо партофта ҳусни шаҳрамонро коса мегардонанд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. аз қадимулайём миллати сарбаланди тоҷик бо шаҳрсозиву шаҳрдориаш дар арсаи таърих ҳувияту фарҳанг ва маърифати худро ҳифз кардааст. аз ин ҷост ки мардуми моро ҳамчун шахсони соҳибхираду соҳибтамаддун ва озодакору бунёдгузор дар арсаи байналмилалӣ мешиносанду эътироф мекунанд. вале мутаассифона дар замони имрӯз баъзе аз мо ба ин донистаҳову гуфтаҳо иснод оварда ҳақиқаташро зери суол мебарем. худ ба ин навор нигаред. дар хиёбони рӯдакии шаҳр рӯбарӯи истгоҳи қавола дар назди бинои баландошона баъзе аз сокинони ин ҷо партовҳои худро на дар ҷои муайян шуда балки дар ҷойҳои манъшуда мепартоянд ки бо ин амали худ ҳусни шаҳрамонро коста гардонида боис ба ифлосшавии муҳити зист мегарданд. оид ба ин камбудии ҷойдошта яке аз сокини ҳамин маҳалла андешаҳояшро чунин баён намуд. ман ҷӯрабоев Шамсиддин, истиқоматкунандаи ҳамин гузар. аз садо ва симо мана омадам, ман рафта гуфтагӣ будам ки омдаак бинитонам ин ҷои зисти зиндагӣ мо инҷа бачаҳо бозӣ мекунанд гирду атроф партов бисёр сагои дайду шабба пур мешад инҷа ба ин я автовокзала территорияш мемонид дуру наздик мебинанд ки шаҳри бостони Панҷакент гуфта мебиёну дар ҳама ҷо мебинанд таърифиша нағз шаҳромо тоза озода некса омада ки чишмашон ките дидам
ман ба фикрам айби ман мебуд. Ҳама бояд ки дастаҷамона буромда шаҳрон бояд ту аҳамият дем. Хеле ки нишон дода буданд дар ҳамон истгоҳҳо ким чо навистагӣ кӯчо ба айби одам мебуд. Назне хеле. ҳамзамон бояд тазаккур дод ки ҷойҳои махсусе ки барои партов дар ин ҷо муайян шудааст ба талаботи рӯз ҷавобгӯ намебошад. Аз як тараф камаҳамиятии сокинон нисбати ифлосшавии шаҳрамон ба назар расад, аз тарафи дигар бемасъулиятии кормандони хоҷагии манзилию коммуналии шаҳри Панҷаке низ сабаб ба ин ҳолат шудааст. Масъулин ва сокинонро зарур аст то нисбати ин гуна амалҳои зишту камбудиҳои ҷойдошта бетараф набуда барои роҳи ҳалли он чораҳои зарурӣ андешанд. гузориши Сабрина Акрамова ва Хаём Ҷураев. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо тансиятиву хонободиро хоҳонем. То барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр.